Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза пулҳои коркардаи иштирокчани турнири UFC 293 Волкановский оиди реванш бо Махачев, муроҷиати сахти Ҳамза Чимаев ба еврейҳо ва реаксияи Дю Плесси дар мағлубияти Адесаня. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Топови ҷангори вазни миёнаи UFC Дрикус Дю Плесси оиди муҳорибаи Исраил Адесаня ва Шон Стрикланд фикрашро баён кард. Ана ин апсет буд. Ростӣ ман ҳайрон нестам, аммо Шонро барои соҳиб шудани камарбанд ва барои шикаст додани ҷангори австралӣ, хитоӣ ва нигерӣ табрик мекунам. мо бо Стрикланд соли 2023 аз ҳама ғалабаҳои калон ба даст овардем ва айни замон бе ягон шубҳа ман довталаби рақами якум. Барои ҳамин биё ин корро мардонавор ҳал кунем. баъди ин муҳориба ман ба Адесаня имконият медиҳам ки дар кишвари ман Африка бо ман муҳориба гузаронад, лекин бо як шарт. ман ин гуна Адесаняи сустро шикаст додан намехоҳам. ман аз ҳама Адесаняи сахтро шикаст додан мехоҳам. барои ҳамин вақт ёфта худро барқарор кун, навиштааст Дю Плесси. хотиррасон мекунем ки рӯзҳои истироҳатӣ гузашта дар турнири UFC 293 Шон Стрикланд дар муҳориба зидди Исраил Адесаня бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави вазни миёнаи UFC шуд. ҳозир бошад дӯстон, мо ба шумо мегӯем ки онҳо дар ин муҳориба чанд пулӣ ба даст оварданд. пулҳои коркардаи Шон Стрикланд $950,000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Исраил Адесаня бошад $3,200,000. пулҳои коркардаи Александр Волков $400,000. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Тай Туиваса бошад $360,000. пулҳои коркардаи Манел Капе $151,000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Филиппе Дос Сантос бошад $66,000. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский аз нақшаҳои наздиктарини худ хабар дод. ҳозир аз ҳама варианти фаъол муҳориба бо Илия Топурия аст. боз реванш бо Ислам Махачев. ман фаъол мондан мехоҳам. ба наздикӣ Ислам зидди Оливера муҳориба мегузаронад. барои ҳамин ман интизор шудан намехоҳам. нақша дорам ки аввалҳои соли 2024 муҳориба гузаронам. ҳамин сол боз як муҳорибаи дигар гузаронидан мехостам, аммо фикр мекунам ки рӯйхати UFC аллакай пур шудааст. фикр мекунам ки якчанд чемпионҳое ҳаст ки ман бо онҳо бояд ки муҳориба гузаронам ва агар ки ҳамин сол бо яктай аз онҳо ба ман муҳориба медоданд, хеле хуб мешуд, гуфтааст Волк. хотиррасон мекунем ки чемпиони вазни 61 килограмми UFC Шон Омели гуфт зид нест ки зидди Волкановский муҳориба гузаронад, аммо худи Волкановский бошад зидди чемпиони вазни сабук Ислам Махачев муҳориба гузаронидан мехоҳад. шаби гузашта ҷангори бебохти UFC Ҳамза Чимаев дар шабакаи инстаграми худ як навореро чоп кард ки дар он навор еврейҳои кишвари Исроил нисбати мусалмонҳои Фаластин ноэҳтиромӣ карда истоданд ва Ҳамзат ба ҳамаи онҳо муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: шумо дар Фаластин танҳо меҳмонен, онҳоро эҳтиром кунен ки ба шумо паноҳгоҳ доданд. замоне мерасад ки шумо аз Фаластин ронда мешавед, иншааллоҳ. ба ман аз ҳама марди бақуввати Исроилро диҳен ва ман ӯро мешиканам, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки аллакай чанд сол мешавад ки ин ҳаромҳо мардуми мусалмони Фаластинро азобу шиканҷа медиҳанд, дар ҳоле ки маҳз мусалмонҳо онҳоро дар ин сарзамин паноҳгоҳ дода буданд. барои ҳамин дӯстон даст ба дуо бардошта дуо кунем ки Аллоҳ ин ҳаромҳоро хору залил кунад ва мушкилиҳои ҳамаи мусалмононро осон гардонад. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.